дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинҳои фурӯшӣ ҳастанд. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. видеонаворро сар мекунем. ай хонаҳои фурӯшӣ, видеоро то охир тамошо кунед ва бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансор, повороти аэропорт. Дукомнатаа квартира дар 11-ум этаж қарор дорад. 74 метри квадратӣ новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастайна мебошад. документош 100% аст. техпаспорт дорад. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 645 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи 402. 10 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 190 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. 7 сотиқ заминай, 5 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. гирдаш маҳкам аст. падвал ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. документ ҳам дорад. хонара срочно фурӯхта мешавад. нархаш 270 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтага соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар райони Рӯдакӣ, фабрикаи Ленинград. 3 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документ ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. кухни баняш дар дохили хона аст. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. нархаш 230 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай гуфтага соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 3 комнатаа квартира дар 3-ум этаж қарор дорад. 70 метри квадратӣ новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. люкс. об ва светаш ҳаст.
дар хона медароӣ зиндагӣ мекунӣ. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархиш 360,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагиаст соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рудакӣ. 5 сотиқ заминай, хона дошонага, 6 дар хона ҳаст, об ва светаш ҳаст, документ ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. кухни баняш дар дохили хона аст, гирдаш маҳкам аст. нархиш 360,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад гуфтагиаст соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мошини фурушӣ вазн 2115, соли бароришаш 2004, объем мотор 1.7, сӯзишворияш бензин, коробка передач механик, перевод передний, кузаш седан, светаш серебристый. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. мошин ягон дард надорад, мега соҳибаш. балондошам нав часпондагиан. нархиш 18,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиаст соҳиби мошин. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурушӣ вазн 2110, соли бароришаш 2002, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, перевод передний, кузаш седан, светаш серебристый. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. яксола документ дорад, яксола тонировка, 4 та балондаш навай, мотор 1.616. нархиш 15,000 сомон. касе харидори конкрет набошад, савдо дар пеши мошин карда мешавад гуфтагиаст соҳиби мошин. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурушӣ Toyota Camry, соли бароришаш 2007, объем мотор 2.5, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач автомат, перевод передний, кузаш седан, светаш сафед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад, мега соҳиби мошин. мошина фавран фурӯхта мешавад. нархиш 88,800 сомон. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротонро ҳатман дар комментария нависед. агиҷо хонаҳои, агиҷо мошин, агиҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротонро дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. агиҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, беҳтарин комментария нависана
фаромӯш накунед. Видеоро паддилит сакунем бародаро. Пешакӣ ҳазор раҳмат. Бародаро, мо дар Инстаграм канал дорем. Ай пеш мо хонҳоро дар ҳамаи Инстаграм реклама мекунем, барои шумо пешкаш мекунем. нархи наво менависен дар Инстаграм, пайдо мешавад бародаро. ҳама киса саломат бошен. Аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад бародаро. Хай бародаро, то видеоҳои оянда. Хай.